салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Он ки дирӯз дар бораи Месси гуфтем ҳанӯз анҷоми кор набуд. Ба назар чунин мерасад ки ҳамааш акнун оғоз мешавад. Гуфти Руссо начинается утро в колхозе. Баъди он ки рӯзномаи Испания Эл Мундо хабари маблағи шартномаи Лионел Мессиро расонӣ кард, якбора ҳама талхакаф шуд. Гап сар ин ки мутобиқи гуфтаи ин рӯзнома дар 4 соли охир Месси кам не ғам не 555 миллион еврои Барселонаро аз худ мекардааст. Албатта ин маблағро Месси барои чашмони зебояш намегирад, аммо бисёриҳо ба ин назаранд ки ин хело маблағи ҳангуфт аст. Аз ин шумора 138 миллион барои як мавсим ва ҷамъи бонусҳои дигар, бештар аз 115 миллион фақат барои имзои шаҳрнома, 78 миллион барои садоқат ба клуб. Ин ҳанӯз охири кор нест. То охири ҳамин мавсим Барселона мебояд 72 миллиони дигар ба Месси диҳад, аммо бозингари аргентинӣ фақат 82 миллион гирифтаасту халос. Баъди интишори ин хабар Лионел Месси аввал ба дарвозаи Атлетик дар бозии дирӯза як голи олиҷаноб зад ва баъд гуфт ки роҳбарияти клубро ба суд медиҳад. Чӣ таври ин гуна як хабари махфӣ расонаӣ шудааст, то ҳол дар клуби каталонӣ шаҳр намедиҳанд, аммо Месси гуфтааст ки ин хабар ҳатто ба вазъи оилавии ӯ таъсири манфӣ мерасонад. Дӯстон, рӯзи 3 феврал аллакай Барселона дар Кубоки Испания бо Гранада бозӣ дорад. Ширкати 1xBet барои ҳар як иштирокчиёни нав то ҳаҷми $100 дар аввалин ставкаи кардагиатон бонус медиҳад. Барои бонусро гирифтан ба ссылкаи Коментария БУДА ДАРОМАДА бо промокоди BARSATG регистриатсия кунед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Агар хабари Маоши Месси бисёриҳоро ба қавли ҷигархун карда бошад, пас собиқ президенти Барселона ва айни замон довталаб ба ин курсӣ Жоан Лапорт дар ин кашмокаши ҷонибдори Месси буда дар як суҳбати худ гуфтааст ки дар сурати интихоб шуданаш ҳама чораҳоро амалӣ месозад то Месси дар даста бимонад. Ман ҳама тадбирҳоро роҳандозӣ мекунам то Лео аз Барселона наравад. Эҳтимолан худи ӯ низ мехоҳад дар даста бимонад, аммо барои ӯ як лоиҳаи дурусти варзишӣ лозим аст. Ӯ мехоҳад ки даста рақобатпазир бошад. Дирӯз ман ба ӯ навиштам ва гуфтам ки ба хабаре ки дар рӯзномаҳо пайдо шудаанд аҳамият надиҳад. Дар клуб низ мехоҳанд ки ӯ аз Барселона наравад. Лионел дар радифи он ки маоши баланд мегирад, фоидаи хело зиёд низ меорад. Клуб аз фурӯши пироҳан ё ба истилоҳ футболкаи ӯ соли миллионҳои евро ба даст меорад, зеро аз 8 то 10 фасади футболкаҳои фурӯхташудаи клубро футболкаи Месси ташкил мекунад. Баъд аз бозии даври 21-уми Ла Лига ки Барселона бо ҳисоби 2-1 Атлетикро шикаст дод, сармураббии Барселона Роналд Куман низ андешаҳои худро атрофи ин хабар баён дошт. Ӯ гуфт: ман намедонам чӣ гуна ин хабар дар рӯзнома пайдо шудааст, аммо одамоне ки ин корро карданд мехоҳанд ба Месси зиён биёранд. Мо ҳама вазифа дорем ки қадри ӯро бидонем. Мо хизматҳои ӯро ҳаргиз фаромӯш намекунем. ӯ барои Барселона хело хизматҳои бузург кардааст ва беқадрии Месси кори беақлона аст, аммо ман намедонам ки ин ҳама ба тақдири ояндаи ӯ чӣ таъсире хоҳад расонид. Собиқ президенти клуби Барселона Хосе Бартамеоу низ дар гуфтани андешаи худ канор намод. Охир чӣ хел канор монад ки бо эҳтимоли зиёд агар Лео роҳбариятро ба суд кашад, Бартамеоу низ яке аз ҷавобгарон хоҳад буд. Аммо Бартамеоу гуфтааст ки ин масъалаи хело ҷиддӣ аст ва он то долонҳои суд хоҳад расид. Шаҳрномаи бозингар муҳри махфӣ дорад ва онро расонаӣ кардан ҷиноят аст. Месси барҳақ сазовори гирифтани чунин маблағи калон аст. хизматҳои ӯро нодида набояд гирифт. Агар пандемия намебуд, клуб ҳатман маоши ӯро пардохт мекард. ҷониби бозингари аргентинӣ мехоҳад дар қатори Бартамеоу боз ду нафари дигар директори варзишии Барселона Оскар Грау ки бо имзои шаҳрнома ҷавобгӯ аст ва иҷрокунандаи вазифаи президенти клуб Карлос Тускесро ба суд диҳад. Рӯзномаи дигари Испания АС низ дар бораи Месси ва маблағи мегирифтаи ӯ аз клуб навиштааст. Ба гуфти ин расона, навобаста аз он ки моҳи июл Месси дар даста мемонад ё на, Барселона муваззаф аст бо 39 миллион евро барои садоқат ба бозингари аргентинӣ пардохт намояд. Шаҳрномаи Месси бо Барселона то 30 июни имсол қурб дорад. мавсими гузашта дар пай хунук гаштани муносибати Месси бо клуб, Лео кӯшиши тарки Барселонаро карда буд, аммо ин гузариш ба вуқӯъ напайваст. Довталаби асосӣ барои ба даст овардани Месси Ман-Сити ва ПСЖ мебошанд. рафтани Месси ба ин ду даста аз ҳама зиёд эҳтимолият дорад, зеро ҳар дуи ин дастаҳо ба ӯ шаҳрномаи хуби молӣ пешниҳод доранд. аз сӯи дигар дар Сити собиқ сармураббии ӯ Хосеп Гвардиола кор мекунад. замони кор дар Барселона барои Пеп ва Лео замони авҷи шӯҳрату шони Барселона ва даврони дарёфти ҷоизаҳои зиёд аз ҷумла Лигаи Чемпионҳо буд. ба қавли дигар онҳо миёни ҳам зуд забон меёбанд ва ҳам Шайх Мансур
барои овардани Месси ба Сити аллакай даҳони ҳамёни худро боз кардааст. Шайхи дигари араб Ал-Хилайфӣ ки соҳиби ПСЖ мебошад, даҳони ҳамён чӣ ки барои омадани Месси ба Париж дари хазинаи худро тайёр аст кушояд. Дар ПСЖ бошад рафиқи дерин ва ҳамдастаи собиқи ӯ Неймар бозӣ мекунад ва бар тибқи гуфтаҳои худи бозингари бразилӣ ӯ зиёд мехоҳад ки бо Месси дигарбора дар як даста бозӣ кунад. Чанд сол пеш Неймар бо гузашти худ аз Барса ба ПСЖ бо нархи 222 миллион евро аслан аз сояи Месси гурехт. Ҳарчанд триои ӯ бо Месси ва Суарес ба зонуи дилхоҳ хатти муҳофизат ларза ворид мекард. Ӯ мехост дар мустақилият Лигаи Чемпионҳоро ба даст биёраду соҳиби туби тиллоӣ шавад, вале ин ҳама хоби пишакро мемонад ки орзуҳои худро дар хоб амалӣ мекунад. Аммо барои гузаштани Месси ба ин дастаҳо ҳанӯз андак вақт аст. Ҳоло бошад дар сари Месси ҳавои ҷанг бо роҳбарияти клуби каталонӣ пайдо шудааст ва касе намедонад ки ин хархаша ба чӣ анҷом ёбад. Дӯстон, ба ҳамин тамом, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Баъди ин қадар гапу калучҳо Месси тобистон шартномаашро бо Барселона дароз мекунад ё дастаи каталониро тарк мекунад? Андешаҳои худро дар комментария нависед. Ба мо хеле муҳим аст ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Ба ҳамин тамом, боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.